салом алейкум бародарони гиромӣ, хушомадед ба канали Necatop. Бародарон дин ама як видео партофтабдум дар ҳамин канал бо номи саҳнаҳое ки Агар Камерахои Намебуд Шумо Харгиз Намедидед ва он видеоро чунон лайкош бисёр буд ки ма фаҳмидем ки му видео динангӣ ба шумо хеле писанд омада ва хостум ки ман қисми душаб рорум ва дар навори имрӯза ман ба шумо ҳамон наворҳоеро ки тариқи камераҳои назоратӣ ва ё ин ки камераҳои пинҳонӣ гирифта шудааст ба шумо нишон медиҳем ва дар ин ҷо ҳам саҳнаҳои тарзнок ва ҳам саҳнаҳои аҷибу хандаовар низ вуҷуд дорад. Барои ҳамқа видеоролика то охира тамошо кунед. Ин видео ба шумо хеле писанд хоҳад омад. Як лайки дигар ва ҳатман обуна шавед ва зангуларо пахш намоед. Ва мо бошад видеороликро сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии 1xbet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. Наворо сар мекунем аз роҳибони буддоӣ. Зиндагии роҳибони буддоиҳои куллан дар ибодат мегузарад ва зиндагии хеле аҷибе доранд. Ин мардони роҳиб, яъне ҳамин одамое ки шумо мебинед, қонунҳои сахтгиронаи буддоиро бениҳоят бо тамоми ҷиддият қабул карда ва амалӣ мекунанд ва мардуми худашонро низ ҳатман ба ҳамин динашон ҳидоят мекунанд. Аммо баъзе аз ин роҳибон кореро анҷом медиҳанд ки агар камераҳои назоратӣ ва ё камераҳои пинҳонӣ набошад, мо ҳаргиз аз он амали онҳо хабардор нахоҳем буд. ва дар ин мағоза дида мешавад ки ду роҳиб ба дохили мағоза медароянд ва ҳангоме ки соҳиби ин мағоза каме ҳам бошад аз мизаш дур мешавад, аз ин фурсат истифода бурда яке аз ин роҳибони хал айфони ӯро аз рӯи мизаш мебардоранд ва сипас аз ин ҷо мебароянд, яъне мағозаро тарк мекунанд. ва дӯстони азиз, агар ин камера намешуд, онҳо дар навор намеафтиданд, ҳеҷ кас гумон намекард ки ин гуна роҳибони буддоие ки дар динашон сахт ҳастанд ба ин корҳо даст мезананд. ин саҳна дар амрико сабти дурбин мешавад тариқи камераи назоратие ки дар дохили як хона насб карда шуда буд. Сагҳои гурусна ки соҳибашон дар берун қарор дорад, худсарона мехоҳанд ки газро гирон карда барои худ хӯрок тайёр кунанд ва тамоман тасодуфан дар он ҷо оташе сар мезанад ва сонияҳои пас аз он даруни ин сохтмонро дуд фаро мегирад. Сагҳо бошад оғози ин оташсӯзиро бо диққати тамом тамошо мекунанд, аз кори кардаашон аз афташки лаззат бурда истодаанд. Дуд бошад занги хатарро ба садо дар меоварад ва кормандони сӯхторхомӯшкунак дарҳол дар ҷои ҳодиса меоянду сӯхторро хомӯш мекунанд, сари вақт албатта. саҳнаи навбатие ки дар Ванкувери Канада сабт шудааст, дар дохили як лифт камераи назоратӣ часпонда шуда буд ки дар он ҷо ҳангоме ки курьери питса бояд ба миҷоз питсаро меовард, дарҳол дар дохили лифт аз фурсат истифода бурда коробкаи питсаро мекушояд ва яке аз онҳоро нӯшиҷонаш мекунад ва пас аз он дар ҷояш маҳкам карда ба мизоҷ мерасонад. дар ин ҳолат навори ӯро тариқи пахши мустақим маъмури назоратии корманди ин бино бо диққат тамошо мекард. автори ин видео, яъне ҳамон муҳофизи бино, мегӯяд ки мумкин аст ки як донишҷӯе бошад ки пас аз обед ба кор баромадааст ва бениҳоят гурусна аст. Аз фурсат истифода бурда ин питсаҳоро як қисман нӯшиҷонаш кардааст ва ӯро бахшидаанд. бале, мизоҷ ӯро бахшидааст, аммо корфармо не, ӯро аз кор рондаанд. аммо ин саҳнаи навбатиеро ки мебинед ҳамаро дар интернет шокӣ кардааст. то имрӯз дар бораи оне ки ин саҳна дар куҷо ба сабт расидааст касе чизе намедонад. аммо дар ин ҷо шумо зани танҳоеро мебинед ки рақс мекунад, аммо пас аз он каме монда мешаваду дар ҷояш мешинаду истироҳат мекунад. вале бибинед ки иттифоқи баъдӣ чӣ гуна рух медиҳад. инъикоси ӯ дар оина худ аз худ мехезаду ба ӯ нигоҳ мекунад дар ҳолате ки ӯ дар ҷояш нишастааст ва ҳаракате намекунад. баъди оне ки зан ин утоқро тарк мекунад, инъикоси ӯ ҳанӯз дар пеши оина истодааст ва ба тарафи зан нигоҳ мекард, яъне ба тарафи ҳамон дар. дӯстон, ин чи аст ба гуфти шумо, монтаж аст ё ин ки ягон саҳнаи воқеие ки мӯъҷиза рух додааст? фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед. баъзе аз занҳое ки дар хонаҳои пулдор ҳамчун тамизгар, яъне уборщица ба кор дохил мешаванд, ба ҷои оне ки ба корашон бирасанд, худро каме ҳам бошад соҳиби хона ҳис мекунанд. ҳамом карда барои худашон қаҳвае омода мекунанд ва барномаҳои дилхоҳи телевизионияшонро низ тамошо мекунанд. фикр мекунед ки ин яке аз ҳамон корҳои роҳаттарине дар ҷаҳон бошад. аммо ин занҳо намедонанд ки ин рафтори онҳо яке сабти дурбини назоратӣ мешаванд ва баъдан соҳибони хона ба зудӣ аз ҳамаи чиз бохабар мешаванду ин гуна коргарҳоро
аз хона меронанд ба мақсади оне ки онҳо корашонро партофта дам мегиранд, яъне истироҳат мекунанд. тамошобиёни гиромӣ, сипосгузорем ки видеои моро то охириша тамошо кардед. Агар ба шумо ролик писанд омада бошад, хоҳиш мекунем ки як лайк монед ва дар канал агар обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва зангуларо пахш намоед. ин бениҳоят дастгирии калон аз тарафи шумо ба мо мебошад. раҳмат пешагӣ ба ҳамаи шумо ва то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.